ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар назди 33-юм микрорайон ҷойгир мебошад, пеши гардиши Газпром. Аз ин тараф чораҳаи пештара бозори Ҷалҷам, якум Советский, кумитаи Андоз. Аз ин тараф 33-юм ва болотар 32-юм микрорайон ва аз ин тараф бошад мактаби Умари Хайём. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад, дар ҳамин блок. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 16-ум ошёнаш ҷойгир аст. ворид мешавем. дохили подъезд, инҷо ҷои зинапоя, инҷо бошад ҷои лифт. дар бино дута лифт аст дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш ҳам низ треза дорад. бо масоҳати 84 метри квадратӣ дар 16-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат аст. хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. наводмона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. бениҳоят варианти хуб аст. трезаҳояш рӯи калонро нигоҳ мекунад, бо таъмири зебо таъмин аст. шуруъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз. роҳрав аст, прихожая. ин ошхона мебошад, треза дорад. якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳар сеаш треза дорад ва дар инҷо бошад кладовка, санузел, боз якта дигар санузел. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. ошхона дар надорад, аммо метавонед харидорӣ карда дар инҷо дар часпонед ба ҳазор, чӣ хеле ки ба шумо махкул аст. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ҳама ҳуҷраҳо батареяи часпондагӣ дар бино албатта ки отопление ҳаст. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаҳои хона чӣ хеле гуфтем, роҳи калонро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. минтақаи беҳтарин мебошад. мана ҳамин мактаби шахсӣ ҳаст. аз ин тараф 33-юм микрорайон, болотар 32-юм микрорайон ва дар инҷо бошад аз пеши ҳамин маҷмаи истиқоматӣ боз яктаи дигар мактаб аст, мактаби Умари Хайём. минтақаи беҳтарин мебошад дӯстони гиромӣ, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. кладовка. ва ин бошад ҳоҷатхона. дар хона дута ҳоҷатхона ҳаст. забти хона ба анҷом расид. нархаш 990 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.